салом алейкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Курси имрӯза 1000 рубли русӣ ба 155 сомон баробар шуд. Имрӯз 31 марти соли 2022. Дина буд 147 сомон ва имрӯз бошад 155 сомон. Ва ин як дастгирии хеле хуб мешавад ба мардуми ғариб ва мардуми камбағал ки пулашон яъне ки қурбаш баланд мешавад ва як пешравии хеле хуб ҳам карда метавонанд дар ватан. $100 бошад бо пули рубли русӣ 8408 рубл. $100 бошад бо пули сомонӣ 1127 сомон. дӯстони азиз, лайкҳоро пахш кунед то дигарҳо бубинанд. раҳмат барои дастгиритон. мо миннатдорем аз ҳар яки шумо.